фарқ байни макрон ва макарон дар чист? Ин макарон мунтазам аст, чи аз як тараф ва чи аз тарафи дигар онҳо баробаранд, дар ҳоле ки дар президент Макрон ягон мунтазамие дида намешавад. Аксар вақт ҷонибҳои мухталифро мегирад. дар тӯли муддати дароз Макрон худро таҷассумгари озодии баён муаррифӣ мекард. ӯ ҳуқуқи худро оиди ошкоро таҳқир кардани муқаддасоти мусалмонон бисёр таҷовузкорона дифоъ кард ва ҳатто иҷоза дод ки ин гуна таҳқирҳои бад дар деворҳои биноҳо намоиш дода шаванд. аммо вақте ки сухан оиди танқиди таҳқиромези сифатҳои роҳбарӣ ва ҳукуматдории ӯ меравад, Макрон комилан дигар ҷонибро мегирад. барои мисол изҳороти Эрдоғон вақте ба Макрон пешниҳод мекунад ки ба назди равоншинос рафта худро бисанҷад барои муносибати нафратангез доштанаш нисбати мусалмонон. дар ҷавоб роҳбарияти Фаронса фавран Эрдоғонро барои изҳороти ғайри қобили қабул маҳкум кард ва фавран сафири худро аз Туркия боз хонд ва расман изҳор кард ки таҳқир ва дағалӣ ғайри қобили қабул аст ва метавонад ҳамчун таҳдид ҳисобида шавад. аз ин ҷо маълум мешавад ки озодии таҳқир ки Макрон онро эътироф мекунад, он қадар озодӣ ҳам набудааст. бидуни шак ин ҷуз мунофиқӣ чизи дигаре нест. ба наздикӣ дар Бейрут ӯ боз ба як дурӯягӣ худ дучор шуд. баъди оне ки ӯ маҳкум кардани карикатураҳои таҳқиромезро нисбати паямбар саллаллоҳу алайҳи васалам инкор кард, он замон ӯ изҳор кард ки президенти давлати Фаронса ҳеҷ гоҳ набояд ҳаққи ташриҳ кардани қарори аз ҷониби галереяи таҳририи рӯзноманигоронро дошта бошад. вале чанде нагузашта ӯ як рӯзноманигори фаронсавиро шадидан маҳкум кард ба хотири гузоришҳои ӯ оиди вохӯриҳои шубҳанок бо намояндагони созмони ҳизбуллоҳ. мунофиқӣ ин ҷо дар чеҳрааш дида мешавад ва дар бисёр ҷойҳои сарқонуни Фаронса навишта шудааст. масалан, таҳқир кардани парчами давлатӣ дар ҷойҳои ҷамъиятии Фаронса ҷиноят ҳисобида мешавад ва ҳар касе ки кӯшиши нест кардан, вайрон кардан ва ё парчамро ба таври номаъқул истифода карданро кунад, ба ӯ ҷазои ҷаримавӣ мебанданд. мисоли зиндаи он ки Фаронса баъзе рамзҳоро аз рамзҳои дигар муқаддастар мешуморад. озодии баён дар Фаронса танҳо як асбоби сиёсӣ аст ки интихобан истифода карда мешавад. баъзан вақт он барои таҳқири ақалиятҳои динӣ истифода мешавад ва баъзан вақт барои ҳимояи мавқеи дунявии ҳукумати давлатӣ ба кор бурда мешавад. дар ҳоле ки ба он касоне ки муқаддасоти диниро таҳқир мекунанд, ҳама чиз иҷоза дода шудааст. мо инро ошкоро мебинем ки аҳолии мусалмони Фаронса чунин ҳуқуқҳоро надоранд. дарҳои масҷидҳо ва мактабҳои мусалмонӣ дар Фаронса доимо баста мешаванд. ҳимояткунандагони ҳуқуқи инсон ки бар зидди исломситезон баромад мекунанд, пайваста ба ҳамлаҳое аз ҷониби мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ рӯбарӯ мешаванд. ҳатто кормандони фондҳои хайриявӣ дар бахшҳои мусалмонӣ пайваста зери назорат қарор доранд ва ҳатто ба ҳабс гирифта мешаванд ба хотири гузориш додан аз сӯистифода кардани ҳукумат. қонунҳои Фаронса ҳамеша худ қарор медиҳанд барои занони фаронсавӣ ки онҳо чӣ гуна либосро пӯшанду чӣ гуна либосро напӯшанд. оё аҳолии мусалмони Фаронса сазовор нестанд ки ба мисли дигар шаҳрвандонаш чунин ҳуқуқҳои озодии баёнро дошта бошанд? маълум ки не. аз ин рӯ Фаронса набояд ки барои амалигардонии ҳуқуқи озодии баён худнамоӣ кунад ва умуман ҷомеаи ҷаҳонӣ набояд ки барои қабули чунин мавқеъ кӯшиш бикунанд. ҳуқуқи таҳқир кардани дин ва масхара кардани муқаддасоти муъминон ба ҳеҷ ваҷҳ на ба инкишофи ҷомеа мусоидат мекунад, на ба озодшавии он. баръакс, он пастшавӣ сифати муҳити иҷтимоӣ ва коиши баъдиро метезонад. он танҳо таҳдиди ҳамбастагии иҷтимоиро дар бар мегирад ва боиси афзоиши тафовути иҷтимоӣ дар байни одамон мешавад. дар ҳисоботи Фаронса соли 2019 1043 ҳолати исломситезӣ номбар шудааст. ин адад нисбатан ба соли 2017 77% зиёд аст ва ин нишондиҳанда бешубҳа афзоиш хоҳад ёфт агар роҳбарияти Фаронса дифои қонуни Фаронсаро оиди таҳқири ҳиссиёти динии муъминон ва масхара кардани муқаддасоти дини онҳо ҳамин хел давом додан гирад. ҳеҷ тааҷҷубовар нест ки дар ҳафтаи гузашта ду зани мусалмон зери ҳамла бо садои арабҳои ифлос қарор гирифтанд, айнан дар зери манораи Эйфел ки рамзи соҳибихтиёрии Фаронса мебошад. фаҳмиши озодии баён комилан хусусияти мутлақро дошта наметавонад ва ҳеҷ ягон ҷомеа ба ин тарз фаъолияти самаранок карда наметавонад. дар ҳар ҷомеаи гуногун дар тамоми дунё қонунҳои ҳимояи ақалиятҳои динӣ ҷорӣ шудаанд ва Фаронса низ бояд аз ҷумлаи онҳо бошад. вале то ҳол мусалмонони Фаронсаро ба таҳаммулпазирӣ маҷбур мекунанд ва ҳатто таъриф мекунанд он озодиеро ки шахси аз ҳама ба дил наздики мусалмонон паямбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалламро таҳқир мекунанд. ва дар охир гуфтаниам ки бигзор роҳбарияти Фаронса ва оғои Макрон бидонанд ки мо дурӯягии онҳоро хуб
хуб дида истодаем ва ҳар як шахси солимақл ва соҳибақл онро дида истодааст. Он дурӯягие ки шумо нишон дода истодаед шарм ва расвоиро ба бор меорад ва агар аниқтар бигӯем, он ҳамчун ниқоби болоӣ ва барои пинҳонкунӣ хатогиҳо ва нокомиҳои роҳбарияти шумо хидмат мекунад. аз ин ро биёед аз макарон каме дарси ибрат бигирем. дурӯягии мухталифро гузоред ва собитқадам бошед. бародарон ва хоҳарон, барои мо бо паҳн намудани видеоҳо дар сомонаҳои интернетӣ кӯмак кунед.